ҷумъабой Шамсиддинов дар ин нақшаи роёнаи худ рушди як гӯшаи иқтисоди Тоҷикистонро мебинад. ин тарҳи нерӯгоҳи барқии бодӣ аст, ки Шамсиддинов дар 6 соли пеш ихтироъ кардааст. самти шамол аз ин тараф бошад, агар аз ин тараф медарояд, аз боло мебарояд. самти шамол тағйир ёбад, аз ин тараф шамол шавад, агар хел медарояд, ин тарафа худаш маҳкам карда хел боло мебарояд. Инам чарха дорад, ин манами чарх тоб мехӯрад. Баъд як генератор ҳаст, ин пайвастам, ҳамин генератора тоб медиҳад. тавлиди барқ тавассути нерӯгоҳи бодӣ дар кишварҳои пешрафта як усули маъмулӣ аст, вале ин тарҳи ихтироъкори тоҷик ба гуфтаи худаш дар шакли нав пешниҳод шудааст. маъмуликариш ҳамин ки худи шамол роҳи худаша пешша баста истода боло ба ҳаракат мекунад. ин ягон автоматик ягон чизи махсус мекардаги нест. генератори электростансияи бодии пештара кадом тараф шамол ҳаракат кунад, ҳамон тараф вай кор мекунад, дигар тараф дигар самта кор карда. муаллиф мегӯяд ҳамаи роҳҳои такмил ва афзоиши самараи нерӯгоҳҳои бодӣ ба таври амудӣ даврзананда омӯхта шудааст, аммо нерӯгоҳи уфуқӣ дар амал татбиқ нашудааст. Шамсиддинов барои ин тарҳаш соҳиби нахуст патент аст. ҳамчунин ихтироашро ташкилоти патентии Авросиё низ пазируфтааст. муаллиф бовар дорад, татбиқи ин тарҳ харҷи камтар ва дастгоҳ умри дарозтар хоҳад дошт. бинои цирк ба шакли ҳамон то ҳамин дараҷа калон сохтан мумкин бузург. баъд як хусусияташ ана ки ин замонавию зебо дурни шаҳрҳо ва дурни дохили ҳудуди шаҳрҳо сохтан мумкин. масалан нерӯгоҳи бодии галанде дар худи ҳамин шаҳрҳо дохили шаҳрҳо сохтан аллакай маънӣ надорад. ҷумъабой Шамсиддинов ходими Академияи илмҳои кишоварзӣ аст. амалӣ кардани ин тарҳҳоро барои кишварҳое мисли Тоҷикистон муфид медонад. мегӯяд, татбиқи амалии ин тарҳ вобаста аз ҳаҷми он харҷи каму зиёд хоҳад дошт. Шамсиддинов бовар дорад, ин тарҳаш аз ҷониби давлат ё соҳибкоре сармоягузорӣ хоҳад шуд.